Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омаден. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, ки ҷой бошен, ободу сарбаланд бошен. Мисли ҳар вақта ки шумо ҳастем, ман бародари тоҷик Фахриддин ба тамоми блогерое ки збор мекунен ба ҳаматон муроҷиат. Агар ки ҳамин кора ай дастон биёя кунен, ай дастон набиёя, петакчатона яхе бистиякчатона ҷиқин, иди нахушаен ай ютуб. Фаҳмиден? Ба ҳамат мегум, ба имина ҳамат мегум ки кадомет ки ина як духтар ай питер, ма канали омӯзиши ютуб да дидум ки мега ки блогерое ки збор ҷамъ мекунан, даъваё занг задум, гуфтиян ки мо да пул тепешакӣ ба мо тира видео мекунем. Шумо падарат ҳаромиё, ай саг шидагиё, наход ки духтари тоҷик да кӯмаки шумо муҳтоҷае, нарафта ягон ғаррӣ накарай, ҷалабӣ накарай, ягон кори безеб накарай, шумо кумтебачаҳои ай сагшидагиҳо хестен гуфтенша ки мо да фалон қа пул метеҳӣ, карочи мо ҳамин кора мегирем ба гардан, видеои тира дар канал мепартоем. Шумо мардак шаен як бор раён ягон ҷо кор кунем, меҳнат кунем, ба дасти хитон пул кор кунем, паданатҳои саг наход хезен дар миллати хитонам хеле хиёнат кунем, гӯем ки мо да пул те, мо ба збори тия дар канал мо мемонем. ҳар касе ки картаи хитона мемонен, ҳама гандони кончинен, картаи ҳамун мурдадора монен, картаи ҳамун одами муҳтоҷа монен. Чи да картаи хитона мемонен? Значит мошенникен дизден шумо. Картаи хитона ки мемонен, значит дизден. Тамом. Да касе ки ин ҳамин тамоми ғарибо да мегӯм ки касе ки диден ҳамун блогер картаи хичамон, шумо медонед ки чӣ хел мефаҳмед картаи хичамондагиан? 2-3-4 видеои пештарашам бинед ки ҳамун nom фамилия бошад, значит картаи хичамондаги ягон апашай, хоҳаршай, духтари амашай ё бури акашай, ягон хеш таборша мондагиай, пули шуморо фаҳм мекунад, мегирад. Тамом. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Агар касе дар ин гап ман сахт расида бошад, сахт расидан гирад, оҳиста расида бошад, оҳиста расидан гирад. Аллоҳи меҳрубон ғарибо нигаҳбон бошад. ғарибо ҳар хел блогерое ки пул медиздан, мошенникӣ мекунанд, пул напартоен. Тамом. обод сарбаланд бошед. Хай лайк, дизлайк дар ихтиёри шумоаст.